қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маъни сигаркашие ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуд, маъни кашидани сигор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ албатта натиҷа дод. Чунки имрӯз аз мушоҳидаҳое ки мо дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе мебинем ба мушоҳида мерасад, ин албатта нисбат ба солҳои гузашта пешин як кам аст. Бадтар шуда истодааст беҳтар не. барои ин ки рӯз аз рӯз сигаркашон дар кӯчаҳои шаҳр зиёд шуда истодаанд. На танҳо ҷавонписарон, ҷавондухтарон ҳам зиёданд ки ба сигаркашӣ даст зада истодаанд. намедонам аз чӣ бошад сабабаш, лекин шумораи духтарҳо ҳам низ дар ин солҳо хеле зиёд шудааст. дар ҷойҳои ҷамъиятӣ агар хато накунам, одаме ки нафаре ки сигарет мекашад то аз 35 сум то 60 сомон ба фикрам ҷарима аст. ҷавонон ҳозир ба ин қонун риоя карда сигареткашӣ, мисол тамокукашӣ нисбат ба солҳои гузашта кам шудааст. Кам нашудааст. Нозкашу ҳастанд. Аммо як чизаш хурсандиовар ки ҳамин дар автобусо ҳозитуф намекунанд. росташ. хай дигар ҷойба мебинед. як та нимта гапам мезанам. Ман ҳам хеле одам ки наметунам нигоҳ карда истода гап мезанам.